Салом шунавандагони азиз, муҳимтарин хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз мустақиман мешунавед. Имрӯз 14 июли 2020 сол. Хабарҳои ин соатаро аз Москав шурӯъ мекунем. Се корманди намояндагии дипломатии Тоҷикистон дар Русия ба коронавирус сироят ёфтаанд. Санҷишҳои аз се корманди сафорат гузаронида шуда барои коронавирус натиҷаҳои мусбит додаанд, менависад Азия Плюс бо истинод ба манбаъҳои худ. Гуфта мешавад, ки мақомоти Москав аз сафорат рӯйхати онҳое, ки бо ин кормандон дар тамос буданд, дархост намудаанд. Мақомоти Москав метавонанд сафоратро карантин кунанд. Айни замон ҳамаи кормандон аз санҷиши коронавирус гузаштаанд, натиҷаҳои онҳо маълум нест. Гуфта мешавад дар хабари нашр кардаи хабаргузории Азия Плюс. Шарҳи пурра дар ин хусус ҳоло дар даст нест ва ҳамчунин назари худи масъулини сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия оиди хабари мазкур дар дасти мо нест. Бо расидани иттилои бештар дар ин хусус шунавандагонро дар ҷараён хоҳем гузошт. Хотиррасон мекунем, ки қаблан масъулони сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта буданд, ки дар сурати гирифторшавӣ ва ё эҳтимоли сирояти кормандон ба бемориҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус қабули шахсии шаҳрвандон ба роҳ монда намешавад. Таи чанд вақт аст, ки сафорат ва консулгариҳои генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия қабули аризаи шаҳрвандонро тариқи почтаи электронӣ низ ба роҳ монданд, ки аз нуқтаи назари таъмини амнияти саломатии кормандони дипломатӣ ва шаҳрвандон қулай ва назаррас мебошад. Собиқ раиси шаҳри Кӯлоб Баҳром Иноятзода, ки бо гумони содир кардани ҷиноятҳои коррупсионӣ боздошт шуд, ба муомилоти нави ғайриқонунии замин муттаҳам карда мешавад. Дар ин бора додситонии кулли Тоҷикистон Юсуф Раҳмон рӯзи 14 июл ба хабарнигорон гуфтааст. Прокурори генералӣ овозаҳоеро рад кард, ки тибқи дастури Баҳром Иноятзода кӯмаки башардӯстона ба шаҳр аз ҷумла ғизо ва доруворӣ ба фурӯш гузошта шудааст. Тибқи иттилои прокуратураи генералӣ дар 6 моҳи соли ҷорӣ додситонҳои кишвар беш аз 600 қарори роҳбарони шаҳрҳо ва минтақаҳои кишварро дар бораи ба таври ғайриқонунӣ ҷудо кардани замин ба аҳолӣ бекор карданд. Ба гуфтаи Юсуф Раҳмон, ки аввали соли ҷорӣ барои ғайриқонунӣ додани қитъаҳои замин нисбат ба 32 ҳазор шахсони мансабдор парвандаҳои маъмурӣ оғоз карда шуда, нисбат ба ин далелҳо 512 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудаанд. Дар ҳамин ҳол тақрибан 6,3 ҳазор гектар замин ба ҳолати аввала баргардонида шудааст. Ёдовар мешавем, ки собиқ шаҳрдори Кӯлоб Баҳром Иноятзода рӯзи 8 июн аз ҷониби кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо гумони содир кардани ҷиноятҳои коррупсионӣ дастгир карда шуд. Муҳимтарин хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман мешунавед. Сафорати Русия дар Ҷумҳурии Намибия хабар дод, ки як гурӯҳи 108 нафараи шаҳрвандони Русияро бо як шаҳрванди Украина, ки дар Намибия тибқи қарордод дар ҳайати сарнишинони киштиҳои моҳидорӣ кор мекарданд, тавассути парвозҳои махсус ба Русия интиқол доданд. Ин нафарон тавассути парвозҳои ширкатҳои ҳавопаймоии Этнер Айр ва Урал Авиарлайнс аз шаҳри Виндхук, пойтахти Ҷумҳурии Африқоии Намибия, тавассути масири транзитии Франкфурти Олмон ба шаҳри Калинингради Русия баргардонида шудаанд. Қайд карда мешавад, ки дар бозгашти онҳо сафорати Русия дар Намибия, консулгарии генералии Федератсияи Русия дар Франкфурт ва ҳукумати вилояти Калининград кӯмак расонидаанд. Хотиррасон мекунем, ки 27 март дар заминаи пандемия аз коронавирус Русия парвозҳои мунтазам ва чартериро бо дигар кишварҳо қатъ карда буд. Аз 31 март Русия шумораи парвозҳои содиротиро низ коҳиш дод ва инчунин ба шумораи мусофирони воридшуда маҳдудиятҳо муқаррар кард. Пас аз он омадани шаҳрвандони Русия аз кишварҳои хориҷӣ ба Москав тибқи муқаррароти Ситоди федералии мубориза зидди коронавирус танҳо тавассути фурудгоҳи Шереметьево сурат гирифт, ки ин ҳам дар як рӯз на бештар аз 500 нафар ё ба фурудгоҳҳою минтақаҳои дигари Федератсияи Русия на бештар аз 200 нафар дар як рӯз ба роҳ монда шуд. Хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. Аз Москав ба Гурҷистон меравем. Парлумони Гурҷистон тағйиру иловаҳо ба қонунро қабул кард, ки мувофиқи он ба ҳукумат ҳуқуқ дода шудааст, ки маҳдудиятҳои мухталифро то охири сол бинобар пандемия аз коронавирус бидуни ҷорӣ кардани ҳолати фавқулода ҷорӣ созанд. Тағйиру иловаҳоро 79 вакили парлумони Ҷумҳурии Гурҷистон ҷонибдорӣ кардаанд. Тағйироти дахлдорро парламент қаблан як маротиба қабул карда буд ва онҳо ба ҳукумат иҷозат дода буданд, ки то 15 июл чораҳои маҳдудкунанда ҷорӣ карда шавад. Дар тағйироти нав танҳо санаи амалии он тағйир дода шудааст, яъне то 1 январи соли 2021. Қонун ба ҳукумат ҳуқуқ медиҳад, ки муваққатан маҳдудиятҳоро бе ба роҳ мондани ҳолати фавқулода роҳандозӣ созанд, ки ин аз қонунҳои мавҷуда фарқкунанда аст. Намояндагони аксарияти парлумон чунин мешуморанд, ки ин тағйиротҳо заруранд, то дар сурати сарзадани мавҷи дуввуми авҷ мақомот тавонанд маҳдудиятҳои муайянро барои пешгирии паҳншавии бемории коронавирус бидуни ҷорӣ кардани ҳолати фавқулода қабул созанд ва интизор нашаванд, ки парлумон тасмими ҳукуматро кай қабул мекунад. Идомаи хабарҳо. Мақомоти давлати Умон ба шаҳрвандони кишварашон иҷозат доданд, ки ба хориҷа сафар кунанд. Хабар медиҳад телевизиони давлатии Умон бо истинод ба ситоди мубориза бо коронавирус. Тибқи изҳороти ситод, ба шаҳрвандон иҷозаи парвоз ба хориҷа дода мешавад, ба шарте ки онҳо пас аз бозгашт ба қаламрави султонии Умон чораҳои бехатариро пурра риоя кунанд. Дар изҳороти ситод инчунин гуфта мешавад, ки карантин дар вилояти Дофар ва Масира идома хоҳад ёфт. Тибқи маълумоти охирини Вазорати тандурустии давлати Умон, дар ин кишвари салтанатӣ 59568 ҳолати сирояти вируси COVID-19 ба қайд гирифта шудааст, ки 37987 нафар шифо ёфтаанд ва то кунун 273 нафар беморон фавт кардаанд. Хабарҳои рӯзро вобаста ба мавзӯъ идома медиҳем. Муҳаққиқони донишгоҳи Монпелияи Фаронса карамро маҳсулоте номидаанд, ки метавонад коронавируси шадиди навро бикушад, менависад рӯзномаи бритонии The Sun. Ба гуфтаи коршиносон, дар кишварҳое ки карам хеле маъмул аст, нисбат ба дигар давлатҳо шумораи камтарини беморон аз коронавирус вафот кардаанд. Аз ҷумла сатҳи пасти марг аз сироят дар Олмон ва Кореяи Ҷанубӣ ба қайд гирифта шудааст. Муҳаққиқон таъкид мекунанд, ки карам дорои моддаҳое мебошад, ки ба ҷараёни шадиди коронавирус халал мерасонанд. Ҳамин тавр, дар маҳсулоти бодиринг антиоксидантҳо мавҷуданд, ки муҳофизати баданро бар зидди микроорганизмҳо тақвият медиҳанд. Қаблан олимон аз Юнон қадимтарин доруеро кашф карданд, ки метавонад коронавирусро бартараф кунад. Ин колхисини доруи зидди илтиҳобӣ мебошад, ки он барои табобати бемориҳо дар чанд аср пеш низ истифода мешудааст. Мавзӯи дигар. Мақомоти Бритониё як қисмати истеҳсолкунандаи смартфонҳо ва таҷҳизоти телекоммуникатсионии Чинро ронданд, ки маҳсули густариши шабакаи иртиботии 5G мебошад, менависанд рӯзномаҳои бритониёӣ. Қарори ҳукумати Бритониёи Кабирро Оливер Довин, вазири технологияҳои рақамии, фарҳанг ва сайти ахбори омма ва варзиш эълон кард. Ба гуфтаи вай, тасмим дар ҷаласаи Шӯрои амнияти миллӣ, ки таҳти раисии сарвазир Борис Ҷонсон баргузор шудааст, қабул гардиданд. Ҳамзамон аъзои шӯро ба тавсияҳои Маркази миллии амнияти киберӣ такя кардаанд. Иштирокчиёни ҷаласа ба хулосае омадаанд, ки иштироки минбаъдаи Хуавей дар бунёди инфрасохтории 5G метавонад тиҷорати Бритониёи Кабирро ва амнияти истифодабарандагонро зери хатар гузорад. Аз ин рӯ операторони миллии телекоммуникатсионии Бритониё аз соли оянда имкони хариди таҷҳизотро аз як ширкати чинӣ аз даст хоҳанд дод. Хуавей аллакай қарори мақомоти Бритониёро ноумедкунанда дар рушди истеҳсоли технологияи рақамӣ номидааст. Ширкат дар изҳороташ гуфтааст, ин барои ҳамаи корбарони смартфон дар Бритониёи Кабир як хабари бад аст. Ҳамзамон қайд карда мешавад, ки Лондон ҳанӯз ҳам имконият дорад, ки ақидаи худро дар ин маврид тағйир диҳад. Қаблан иқтисоддонҳои Бритониёи Кабир оқибатҳои манфии даст кашидан аз ҳамкорӣ бо ширкати Хуавейро тавсиф карда буданд. Ба гуфтаи онҳо, чунин тасмим боиси коҳиши рақобат дар бозор, афзоиши таваррум ва талафоти ҷойҳои корӣ хоҳад шуд. Баҳори соли гузашта ширкати Хуавей замоне зери таҳримоти ғарб қарор гирифт, ки президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп ин ширкатро ба интиқоли маълумоти шахсии корбарон ба оҷонсиҳои иктишофии Чин гумонбар дониста буд. Муҳимтарин хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро тӯли беш аз 11 дақиқа шумо мустақиман шунидед. Саломат бошед, барномаҳои дигари радиои Муҳоҷир ҷараён.